иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пастарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. Ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. барномаи иттилоотии криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ таи чанд лаҳза шуморо бо вазъи ҷинояту ҷинояткорӣ ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо шинос менамояд. бо шумо дар студия мо Рухсор Таваллузода. пайдо гардидани навори муноқишаи ду нафар зан дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки аз ҳиссиёти авбошӣ тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон карда яке дигареро латукуб менамуд асос шуд ки милитсия барои аниқ кардани ҷои ҳодиса ва шахсияти иштирокчиёни он чорабиниҳои муайянсозӣ доир намояд. вобаста ба ин ҷинояти авбошӣ подполковники милитсия Акбар Шарифӣ гузориш таҳия кардааст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ ошкор карданд ки навори мазкур дар ҳудуди бозори марказии ноҳияи Мастчоҳ сабт шуда иштирокчиёни ҳодиса низ сокинони ҳамин минтақа мебошанд. аниқтараш фурӯшандаи нуқтаи меваҷот модари ду фарзанд Шаҳрванд Қурбонзода Оиша соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи шаҳраки Бӯстон ки қаблан соли 2022 бо ҷурми авбошӣ суд шудааст, санаи 28 июн Шаҳрванд Сайфиддинзода Садоқатро ки бо ҳам муносибати хешитаборӣ доранд дар ҷои ҷамъиятӣ мавриди латукуб қарор медиҳад. бо як бераҳмӣ кашола кардан аз мӯи сар ва бо дасту пой ба дигар узвҳои бадани ҷабрдида задан аз ҳаракатҳоест ки дар ҳузури одамон сурат гирифтааст. дар бозори марказӣ ман хостам ки вай хунаш мисол обод шавад, гуфтам вай бегуна не бир ман келини холам буд. вай бир ман дурӯғ гуфт ки ман гуфтам ки як бор газам бишуд ана номераш гуфтам. гаш гуфт ки не гуфт من تلفن ندارم گفت و که بینم که در جزانش اگه تلفن داده و گفتم که تلفنش گیرم گم که انا تلفن تو چه به من درو گفتی گی گپ زن نپوشم همه گپم نگفته که اوما همه دست مکه هم تغجم کنم من گزی چکو کرد خلاص که عصبانی شدم اگه گرفتم زدمش راست دیگه من میدونستم خیلی مثال جوابگیری داشت که من قانون نمیدونستم راست دیگه بکا کار کردگیم شمونه. ин кирдори авбошона аз ҷониби Шаҳрванд Оиша Қурбонзода ягона набуда дар марҳилаи тафтишоти пешакӣ ном бурда санаи 3 июл баъди ҳамагӣ 5 рӯз аз ҷанҷоли аввала боз дар нуқтаи савдояш бо сокини дигари ҳамин ноҳия Шаҳрванд Фазилатмо Каримова муноқиша карда тартиботи ҷамъиятиро вайрон менамояд ки тафтишоти пешакӣ зарур шуморид нисбати зани дағалрафтор аз таъсиррасонии сахти қонунӣ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ кор гирад. Қурбонзода Оиша аз кирдори авбошонаи худ яъне ҷинояти содирнамудаи худ қонеъ нагашта санаи 03 июли 2024 сол аз ҳиссиёти баланди авбошӣ бо Шаҳрванд Каримова Фазилатмо Мирзоҳакимовна муноқиша карда номбурдорро латтукуб намуда бо истифода аз корт таҳдиди номбурдорро задан мекунад ки кирдори авбошониро аз тарафи дар ҷои ҷамъият яъне дар бозори марказӣ ҳузур доштагон гирифта мешавад. ҷанҷол ва муноқишаи гумонбаршуда ба фаъолияти соҳибкориаш алоқамандӣ надошта аз бадлафзӣ идора карда натавонистани эҳсосот ва хислати зӯроварӣ нишон додан нисбат ба дигарон сарчашма гирифтааст. хело дардноку аламовар аст вақте ки бадрафторӣ ба зан нисбат дода мешавад, зеро зан модар ва сиришти ӯ ҳамеша дар назарҳо покизакор ва меҳрубон аст. оғози парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи қисми 3 моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ ва ҷазое ки баъдан татбиқ хоҳад шуд боварӣ дорем зани ҷиноятпешаро ислоҳ хоҳад кард. имрӯзҳо бархе нафарони мардумфиреб ба назар мерасанд ки аз зудбоварии шаҳрвандон истифода бурда бо роҳи сеҳру ҷоду яъне фолбинӣ даромади муфид ба даст оварда бо ҳамин васила зиндагии хешро пеш мебаранд.
раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ як нафар марди рӯзгордидаро бо ҷурми машғул шудан ба фолбинӣ боздошт намуд. шарҳи ин амуфиребӣ дар гузориши навбатӣ. дар натиҷаи мушоҳида ва маълумотҳои оперативии кормандони вазорати корҳои дохилӣ чеҳраи чандин нафар ҷодугарро ба ном муллоҳои мардумфиребро ошкор намуданд, ки чунин қаллобон новобаста аз он ки дорои ягон маълумоти тиббӣ, динӣ ва ҳатто ҷамъиятӣ нестанд, ба хондани дуоҳои ғалат ва навиштани тумору таштоб машғул буда, бо ин васила аз корафтодагон ё ба истилоҳ мизоҷони худ маблағи калоне меситониданд. чунин як далел аз ҷониби кормандони раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ ошкор гардид. дар рафти чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи кормандони раёсати мазкур тавонистанд фаъолияти ғайриқонунии шаҳрванд Азизу Султонмурод соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи шаҳри Ҳисорро ошкор намуданд. номбурда бо ҳар гуна макру найрангҳои ба худаш хос ва дур аз мазҳабу шариат дар деҳаи Сангчашмаи шаҳри Ҳисор ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ машғул гардида, ба муштариёнаш ваъдаи беасос медиҳад, ки гӯё сеҳру ҷодуи ӯ ба муносибатҳои оиладорӣ, меҳру муҳаббати хонаводагӣ, кушоиши кор ва дармони дард кӯмак мекарда бошад. аз рӯи нишондоди боздоштшуда ӯ тавассути маҳсулотҳои хӯрокворӣ амалҳои сеҳру ҷодуро анҷом медодааст. зана гуфт ки ман шавҳарам зан гирифта, гуфт зани дуюм гуфт муомилааш кати ман хуб нест, гуфт дига мегӯ гуфт ҳамун шавҳар дар назари ман бад метова, ғализ метова, бадбу метова. гуфт ҳамин вақте ки ман кати ӯ зан суҳбат кардам, хулоса буровардам. дилам беҳазур шудесай гуфт. дил беҳазур шудан ҳамун як хел ҷиндура ҷинбарҳое мехонем, ҳам дилш беҳазур мешавад, ҳам корша кати ҳамҷо эмуш мекунем. ҳамин корша кати ҳам эм кардам ша. тагои поша корша кати эм кардам, ҳам палтенса кардам, палтенса кати пошам, палтенса кати хабидам, эм кардам ша. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Азизу Султонмурод тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ҷарима татбиқ гардид. раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ аз боздошти боз як нафар сеҳргар хабар медиҳад. шаҳрванд Абдурозиқов Ҳусейн соли таваллудаш 1986 шаҳрванди ҷумҳурии Бангладеш муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат деҳаи Тангаӣ аз ҷониби кормандони раёсати мазкур барои ба сеҳргарӣ машғул гардидан боздошт гардид. номбурда чанд муддат ин ҷониб дар байни мизоҷонаш ҳамчун сеҳргари беҳамтон ном бароварда, гӯё ба воситаи ҳар гуна ашёҳо муносибатҳои одамонро гарм ё хунук мекардааст. ҳамзамон ба воситаи ҳар гуна гиёҳҳо ва дигар ашёҳои карах фолбинӣ намуда ба бахткушоӣ ва дигар кирдорҳои мардумфиребона машғул буд. кормандони раёсати кофткои ҷиноятӣ зимни коркардҳои оперативӣ кирдорҳои мардумфиребонаи ин нафарро ошкор намуд. ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматиаш як миқдор гиёҳҳо ва дигар ашёҳои карах дарёфт гардид. акай маруҷон органа наза дила шеша талка зигарош назаё баспали қонути биса доштай габи беланай фара байн аркан шунат мекаша гурдаи чапош яки дард мекина кулча зунуш пои чапош қо мебара раг мекаша пешобраби гои бисра гои камай обкури гобати бисра гобати камай пастата қонути дора мачаби фузиро. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати номбурда дар асоси моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ба ӯ ҷазо дар намуди ҷарима татбиқ гардид. кирдорҳои мардумфиребонаи боз як нафар сеҳргар ки гӯё бо ҳар гуна ашёҳои карахт ниёзи мизоҷонашро бароварда мекунад, ошкор гардид. оиди авомфиребӣ ин нафари рӯзгордида ҳамкоронамон аз шаҳри бохтари вилояти Хатлон гузориш медиҳанд. чунин як нафари мардумфиреб шаҳрванд Насибуллина Сайёра Аскаровна соли таваллудаш 1970 сокини шаҳри Бохтар мебошад, ки худро ҳамчун табиб муаррифӣ намуда бо сеҳру ҷоду машғул шуда аз мизоҷони худ маблағ талаб мекардааст. ном бурда бо истифода аз боварии шаҳрвандон дар манзили истиқоматиаш корафтодагонро қабул намуда тавассути қартаҳо фолбинӣ менамудааст ва бо истифода аз ҳар гуна ашё гӯё сеҳру ҷоду намуда бо ҳамин роҳ ба муштариёнаш ваъдаи беасос медодааст. зимни санҷиш аз манзили истиқоматии дастгир шуда як қатор ашёҳои барои сеҳру ҷоду ва фолбинӣ истифодашаванда дарёфту мусодира карда шуданд. пеши ма ҳамин одамое ки бебахт меоянд ман бахтшона хеле кушоиш мекардам. мӯи саршона мегирифтам, шушона меовардам, мӯи саршона меовардам,
дудӣ мекардам, ҳамун дудӣ катиб бояд бигарда ҳамун мардакаш тарак омадаги буд хай бали бохчонаш шош кати хушро зиндагӣ мекардан ҳамун бохчонаш пайдо шид уже зиндагишон вайрон шид занша мезад хай гирья кард охир баъд бохчоноша ина суратоша ай гиҷое ки ай одноклассника ай гиҷое ки гирифтагия ма ина бастам мондо мегӯяд ки ман холодильник надорам холодильники хеле дабеста баъд дилаш камтар хай хунук шид вай карда ина ях шавад дилаш хунук мешавад вобаста ба ҳолати мазкур нисбати насибулина сайёра طبق طلبات ماده 482 کودکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان پروتکل ماموری ترتیب داده شده در بررسی سودی قرار دارد. یادآور می‌شویم که طبق تحریر نو و تغییرات وارد گردیده به کودکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان عین حال جزا برای مشغول شدن به سحر و جادو و فعالبینی در نمود جریمه به اندازه از 80 تا 100 نشان دهنده برای حساب‌ها از 5760 سامانی تا 7200 سامانی یا حبس مأموری به مهلت از 10 تا 15 شبانه روز تطبیق کرده می شود. машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ аз мавзӯъҳоест ки вақтҳои охир дар барномаҳои вазорати корҳои дохилӣ пайваста инъикос мегардад. ин навбат аз боздошти фолбинҳо бо услуб ва равишҳои гуногун хабар хоҳем дод ки милитсия дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ошкор намудааст. ҳамоно фаъолияти ғайриқонунӣ машғулшавандагони фолбинӣ, сеҳру ҷодугарӣ, дуохонӣ ва дигар хизматрасониҳои пулакӣ ба эътиқоди динӣ алоқаманд бо услубу равишҳои гуногун аз худ дарак медиҳанд ки пешгирӣ накардани он оқибатҳои нороҳаткунанда дорад. Масалан, дар натиҷаи санҷиши ахборот кормандони оперативии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бустон хизматрасониҳои ғаразноки Шарванд Бобоева Раҷабҷон Маҳмад Алиевна соли таваллудаш 1961 истиқоматкунандаи ноҳияи Зафарободро ошкор намуданд ки баръало мардумфиребӣ мебошад. Номбурда бо ваъдаи бахткушоӣ ва аз ҷисми инсону макони зисти ӯ дур кардани гӯё ҷоду аз корафтодаҳои гумроҳзада маблағи пулӣ ва моли майдаи шохдор талаб карда мегирифт. Чунончи аз як нафар сокини шаҳри Бустон 300 сомонӣ роҳгиро, 1000 сомонӣ ҳаққи хизмат ва барои дур кардани ҷоду аз тану ҷисм хун кардани чорворо пешниҳод карда, ӯро водор менамояд ки бо арзиши 3000 сомонӣ гӯсфанд харидорӣ намояд. Гӯсфанд забт карда шуда хуни онро ба бадани мизоҷ мемоланд ва гӯшти онро Раҷабҷон Бобоева ва писараш, ки ҳамчун ёрдамчӣ саҳм дорад, бо худ мебурданд. گوسفند کشته خونش گرم بیا گفت با خونش مالید بعد بالش این بعد دختر به چیزی کردگی گفت بختش بستگی گفت بالشته خمه رفتگیش بیاریتون گفت بالشته خمه رفتگیش آوردیم از درونش سویاک سنگی نویستگی با یک رسپانسیوی خیلی قشقچه ساختگی چیزی افته گفت که من بختش بستگی ای گفت از من دختر خون میکنم گفت گلیش میبینم گفت چی ها های بعد دوباره میخواد چیزای رسپانسیوی کردن خیلی چیو گرفت. ҳаракатҳои ғалатӣ дар кирдорҳои ҳуқуқ вайронкунанда Раҷабҷон Бобоева хеле зиёд мебошанд. Масалан, ӯ дар тан либосеро дорад ки дар қабати дохилии он кисаҳои зиёд барои нигаҳдории риштаҳои бо мӯй, хок ва дигар ашё гирҳбандишуда ҷойгир буда, ҳангоми пешниҳоди хизматрасонӣ дасти худро бадаҳони мизоҷ ворид намуда вонамуд месозад ки гӯё аз таҳони мизоҷ берун овардааст. Дар асл ин тавр нест. ё ин ки ҳамчун нишонаи бахткушоӣ бо истифода аз олоти тезина тахтапушти корафтодаро мебурад ва хуни ҷоришаванда ва изи дар бадан мондаро роҳи расидан ба хушбахтӣ медонад. Илова бар ин, навиштаҷотҳоеро ҳамчун таштоб ва раҳоӣ аз дарду ранҷ пешниҳод менамояд ки ба ягон ҳуруфот мувофиқат намекунад. دیگه نمیکنم آینده این کار این همش دروغ فریب این مقصد برای پول کار کردن بود همش دروغ و فریب است؟ همش دروغ فریب است میبخشید بچم. چند سال بود شما با این کار مشغول هستید؟ 2010 بود دادم. манбаи рӯзгузаронӣ ҳисобидани фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ нобакории қуввайронкунанда Бобоева мебошад ки ба ҷуз фиребу дуруғ чизи дигаре буда наметавонад. Ба ҳамин монанд милитсияи шаҳри Бустон машғулшавандаи фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ Шаҳрванд Саттор ва Дилором Абдуваҳобовна соли таваллудаш 1959 истиқоматкунандаи шаҳри Бустонро муайян ва барои идома надодани фаъолияти ғайриқонунӣ нисбаташ дар асоси моддаи 482 кодекси қуввайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ
тартиб дод. Номбурда низ ба хизматрасониҳое чун гарму хунук кардани муносибат, бахткушоӣ ва ривоҷи кор ва дигар намуд ваъдаҳои расидан ба муваффақияти зиндагӣ афроди гумроҳзадаро фиреб карда даромади пулӣ ба даст меовард. карта ки ди фол мебинам, занҳо сурати шавҳарашона мебиёранд ё райҳошона мегаштигоҳошона анимҳо сураташо ки ман кор мекунам, либосошона мебиёронанд, ҳамаҳои гарму хунуки тем мекунад, ман када метавонам маблағи пулашони худамро сарф мекардам. ашёҳои аз хонаи худ вайронкунанда Дилором Сатторова дарёфт шуда ва маълумотҳои оперативӣ ҷамъоварӣ гардида гуфтаҳои моро тасдиқ мекунад. Ба ҳамин монанд нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Хуҷанд сокини ҷамоати деҳотии Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Шаҳрванд Бутай ва Гулбаҳор Ибрагимовна дар болои машғул шудан ба фолбинӣ ва дуохонӣ бо якчанд намуд ашёҳои барои ин кирдор пешбинӣ шуда боздошт намуданд. Номбурда як нафар сокини шаҳри Хуҷандро бовар кунонидааст, ки метавонад бар ивази 250 сомонӣ маблағи пулӣ сарбастагӣ дар ҳаёти шахсӣ ва фаъолияти соҳибкориашро кушода ӯро ба як шахсӣ дар ҷомеа ҳаматарафа муваффақ расонад. Аммо гуфтанд ба маврид аст, ки агар қувва вайронкунанда чунин қобилият медошт, ҳаёти шахсии худро дигаргун месохт. ҳамсоямам ки намеё 50 дорам 1 сум 2 сум метр ба чошоми худошон ой кори кушоиши кор кардагитон кина ба намедарод. Занаш нигоҳ намекунад ва як ҷо мекунед кина ба намедарод. Бозор ба савдо мекунад, савдош нест, бор ба намерад, вай кина ба намедарояд ку ё ваям кина ме. Ман кори кардагим бо пушаймон. Кадом мақсад хати ҳамин кор кардеш шумо? Кун ҳаққи дасти додагиш гуфтам барои ҳамин 20 сум 30 сумаш. мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд бори дигар ба маълумоти шаҳрвандон мерасонад, ки эътиқоду боварӣ ба фолбини мушкилкушо ё дуохонҳои ғалатрафтор шахсро ба гумроҳӣ мебарад. дар ин қисмати барнома таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкорнамон оид ба фаъолияти милитсияи экологӣ дар вилояти Хатлон. воситаҳои нақлиёте ки дар таркиби дудашон моддаҳои ифлоскунанда аз меъёр зиёд аст ба муҳити зист ва саломатии ҷомеа таъсири зишт дошта. ҷиҳати пешгирии ин омил ва ҳифзи фазои экологӣ тоза нигоҳ доштани муҳити зист аз ҳар гуна партовҳо кормандони милитсияи экологӣ пайваста санҷишҳои мақсаднок доир менамоянд. зимни хизматбарӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи экологӣ ва саёҳии Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо кормандони сароясати ҳифзи муҳити зист дар ҳудуди шаҳри Бохтар ҳолати тозагии воситаҳои нақлиёт ва риояи қоидаҳои боркашонӣ мавриди санҷиш қарор дода шуд. амалиёти санҷишӣ таҳти унвони ҳавои тоза баргузор гардида, дар зимн як қатор қонунишикании ронандагони воситаҳои нақлиёт ошкор карда шуд. аз ҷумла муайян гардид, ки воситаҳои нақлиёти боркаш беболопӯш ба кашонидани масъулои сохтмонӣ машғул гардида, дар ҳолати ифлосӣ дар ҳудуди шаҳр ҳаракат доранд. ҳамзамон ҳолати ихроҷи газҳои зараровари автомошинаҳои ба шаҳр воридшаванда аз ҷониби кормандони милитсия санҷида шуда, нисбати ронандагони воситаҳои нақлиёт ки аз меъёри муайяншуда зиёд газҳои зараровар ва дуди ғализ ихроҷ менамоянд, протоколҳои хубвайронкунӣ маъмурӣ тартиб дода шуд. маврид ба зикр аст, ки ҳифзи муҳити зист дар тамоми давру замон муҳимтарин вазифаи инсоният ба ҳисоб рафта, ҳар як фардро мебояд, ки дар баробари масъулини соҳа дар муҳофизати табиат ва фазои экологӣ саҳми арзандаи худро гузорад, зеро саломатии ҷомеа ба фазои экологӣ робитаи ногусастанӣ дорад. ҳамватанони арҷманд, дар фарҷоми барнома хоҳони онем, ки дар рӯзгоратон ҳамеша адолату амният пойдор бошад. хайр, тансияту хунобод бошед. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пастарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.